дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳӣ фарҳангии диёр аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. ин лаҳза бошад мо аҳли эҷоди барнома азм намудем ки ба яке аз минтақаҳои зебоманзари диёр наздиктарин ноҳия ба пойтахти ҷумҳурӣ ноҳияи рӯдакӣ сафар намоем ва аз имкониятҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии ноҳия бароятон маълумот диҳем. таҳияи барномаи ҷолиби сайёҳӣ дар пеш аст, моро ҳамроҳ бошед. ноҳияи рӯдакӣ дар замони соҳибистиқлолӣ бо бунёди даҳҳо иншооти маъмурӣ ва иҷтимоию хизматрасонӣ ободу зебо гардида, дар натиҷаи татбиқи ҳадафҳои созанда ва рушди бахшҳои муҳими ҷомеа сатҳу сифати зиндагии мардуми ноҳия рӯз то рӯз хубтару беҳтар мегардад. ноҳияи рӯдакӣ пораест аз сарзамини кӯҳанбунёди тоҷикон ва водиест басо хушманзараи Тоҷикистон. пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар оғӯши ноҳия маъво гирифта, табиати пурнакаташ ба дилҳо фараҳ, насими гулафшонаш рӯҳро болида медорад. кӯҳу даманаш сабзпӯш асту пурфайз, ҳар пораи сангаш, ҳар ваҷаб заминаш зархез асту ҳуснофарин. доманакӯҳҳои сабзу хуррам, дарёҳо, майдонҳои васеи кишзор дар ҳамсоягӣ бо вилояти Хатлон, шаҳри ваҳдат, ноҳияи Варзоб ва дар марзи водии зарнисори Ҳисор ҷой гирифтану атрофи пойтахти мамлакати азиз шаҳри Душанберо иҳота намуда, дар шафати мамлакати ҳамфарҳанги Ӯзбекистон будан барои зисти мардуми диёр шароити мусоид фароҳам овардааст. масоҳати ноҳия дар умум 1700 километри мураббаъ буда, он дар баландии 750 то 1650 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир мебошад. аҳолияш ба зиёда аз 393 000 нафар мерасад. ноҳия аз 3 шаҳрак ва 11 ҷамоати деҳот иборат буда, аз маркази ноҳия яъне шаҳраки Сомониён то пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 17 километр роҳ аст. дар ҳудуди ноҳия варзишгоҳҳои хурду калон зиёд шуда истодааст ки ҷавонон аз инҳо васеъ истифода мебаранд. вақти холигии худро дар китобхонаи марказӣ, дар эҷодиёти кӯдакон ва наврасон аз устодони ботаҷриба дарс ва сабақ меомӯзанд. аҳолии ноҳияи рӯдакӣ, меҳмонон метавонанд аз боғи фарҳангӣ фароғати ноҳияи рӯдакӣ дидан карда бо фарзандо, бо хешу табор, бо ёру рафиқ фароғати худро давом медиҳанд. дар ноҳия тарабхонаҳо, ошхонаҳо ва нуқтаҳои хурди савдои хӯроки умум кор ва фаъолият карда истоданд, ки ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ мебошанд. таи 5-6 соли охир ноҳияи рӯдакӣ ба куллӣ симояшро тағйир дода, дар ин муддат садҳо иншоотҳои хурду бузурги хуштарҳу замонавӣ сохта ба истифода дода шуданд. бешак ин иншоотҳо дар таъмини аҳолӣ бо ҷойи кори шоиставу доимӣ, рушди соҳибкорӣ ва вазъи некӯҳволии мардум мусоидат хоҳанд кард. барои муҳайё сохтани шароити мусоид ба сокинону меҳмонон дар ноҳия боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ, марказҳои дилхушии кӯдакон наврасон, тарабхона, ошхонаҳо, чойхонаҳо, майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуда, дар назди даромадгоҳи шаҳраки марказии ноҳия Сомониён барои маълумот аз маконҳои сайёҳии ноҳияи рӯдакӣ харитаи сайёҳӣ таъсис дода шудааст. аммо дар харитаи сайёҳӣ ба назар нарасидани меҳмонхона моро дар шубҳа гузошт. аз сокинону масъулон пурсидем. тавре маълум гардид, дар ноҳия ягон меҳмонхона ва ё иншооти ивазкунандаи он мавҷуд нест. ҳол он ки дар ҳудуди ноҳия чандин ёдгориҳои таърихӣ ва яке аз маконҳои ҷолиби сайёҳии диёр Мағмуруд воқеъ асту ба ин мавзеъ на танҳо сайёҳони дохилӣ, балки хориҷ аз мамлакат низ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. бинобар ин ҳадди ақал сохтани меҳмонхонаи замонавӣ дар маркази ноҳия зарур буда, барои ҷалби ҳарчи бештари меҳмонону сайёҳон ба ноҳия заминаи устувор фароҳам меорад. дар ноҳия барои сайёҳон ҷойи саёҳатбоби Мағмуруд дорем, ки ин ҳам ҷойи таърихӣ ҳаст, ҳам табиати нотакрор аст, ки ҳар як кас мехоҳад инро бубинад. дар маркази маъмурии шаҳраки Сомониён ноҳияи рӯдакӣ рӯз ба рӯз хонаҳои баландошиёна
пайдо шуда истодаанд. Сохтмонҳо давом дорад. ҳамчунин мактабҳои замонавӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳо низ ба технологияҳои нав муҷаҳҳаз гардонда шуда истоданд. ман ҳамчун як шаҳрванд ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки таи солҳои охир ҳудуди ҳамин ҷамоати шаҳрак яъне ки маркази ноҳия аст хеле ҳам пешрафта ва зебою ободу озода гашта истодааст ва ҷамоати шаҳраки сомониён мунтазам барои тозаву озода нигоҳ доштани шаҳрак ҳиссаи худро мегузоранд. мо дар якҷоягӣ барои ободонӣ барои фароғати мардуми ана ҳамин ҳудуди шаҳрак ва ноҳияи рӯдакӣ дар кӯчаҳо дар боғҳо дар гулгаштҳо мо гулҳо мешинонем, дарахтҳои сояафкан, дарахтҳои гулбутаҳое ки мисол ба фасли баҳор барои зебонигории шаҳрак мусоидат аст. Мо онро аллакай ба нақша гирифтем ва корҳоро идома дода истодаем. зимни ҳафриёдҳои бостоншиносон дар ҳудуди ноҳия осорҳои таърихӣ ба даст омаданд ки онҳо ба давраҳои гуногун аз замонҳои хеле қадиму асрҳои миёна ва давраи наву навтарин дарак медиҳанд. сайрнайзаҳои сангӣ, оҳанӣ, тангаҳои мухталиф ва ғайра осори дунёи қадимаанд. бо мақсади гирдоварӣ, омӯзиш ва ҳифзу нигаҳдории ёдгориҳои ҷузъии таъриху фарҳанг соли 2007 дар шаҳраки Сомониён маркази маъмурии ноҳияи рӯдакӣ осорхонаи таърихии кишваршиносӣ ба номи шоири халқӣ Абдукарим Қурбонов кушода шуд ки имрӯз дорои зиёда аз 1000 нигораҳои таърихии кишваршиносӣ мебошад. осорхонаи таърихии кишваршиносии ноҳияи рӯдакӣ ба номи яке аз шоирони халқӣ Абдукарим Қурбонов номгузорӣ шудааст ва дар осорхонаи мо ҳамагӣ 1115 экспонат ва ё нигораҳои таърихӣ мавҷуд ҳастанд ки яке аз қадимтарини онҳо хуми калони ба асрҳои томело тааллуқ доштаи аз деҳаи шайнаки чанори ноҳия аз тарафи омӯзгор Одинаев Сулаймон ба осорхона тақдим шудааст. ва рисолати азалии осорхонаи мо омӯзиш, тарғиб ва ҳифзу нигаҳдории ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ мебошад. ҳамарӯза аз осорхонаи мо бинандагон яъне ки тамошобинон дидан менамоянд ва бо таърихи гузаштаи халқи тоҷик ошноӣ пайдо мекунанд ва ҳамчунин дар солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз хориҷи кишвар аз ҷумла аз Афғонистон, аз Амрико, аз Русия, аз Узбекистон ба осорхонаи мо ташриф оварданд ва бо ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла бо ҳунарҳои қуроқдӯзӣ, зардӯзӣ, сабадбофӣ, чӯбкорӣ аз наздик шинос шуданд. бо мақсади тарғибу ташвиқи арзишҳои миллӣ, анъанаҳои неки ниёгон, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, муаррифии фарҳангу ҳунари волои халқи тоҷик, тарғиби либоси миллӣ, баландбардоштани мақоми нақшу нигор, сӯзанидӯзиву гулдӯзии матоъҳои миллӣ ва намоиш додани ҳунари волои тарроҳону ҳунармандони ватанӣ дар ноҳия маркази эҷодии кӯдакону наврасон фаъолият доранд ки дар он ҳунармандону омӯзгорон ба омӯзонидани нозукиҳои ҳунарҳои дӯзандагӣ ба ҷавондухтарон машғуланд. дар маркази мо 24 маҳфилҳои фаннӣ ва касбу ҳунаромӯзӣ фаъолият менамоянд ки аз ин 6 маҳфилро маҳфилҳои ҳунарӣ ташкил менамояд. дар маҳфилҳои ҳунарӣ зиёда аз 230 нафар аъзоён ҷалб гардидаанд ки онҳо дар ин маҳфил ҳунарҳои миллии мардумии моро аз худ менамоянд. дар маркази эҷодии кӯдакон ва наврасон омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ бо фарогирии 340 нафар аъзоён фаъолияти худро ба роҳ мондааст. дар ин марказ ҳам омӯзишҳои забонҳои хориҷӣ ва ҳам маҳфилҳои фаннӣ ва ҳам маҳфилҳои ҳунарӣ фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. айни ҳол рушду ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи рӯдакӣ хеле беҳтар аст. мана масалан худам
аз 100 та зиёд шогирд дорам. Дар тамоми намоишҳои масалан дар ноҳияи рӯдакӣ мешавад, дар шаҳрӣ мешавад, дар ҷумҳуриявӣ мешавад, ҳама вақт намоишҳои худро намоиш медиҳем. инчунин дар ҳудуди ноҳия ҷиҳати баландбардоштани сатҳи китобхониву китобдӯстии сокинон якчанд китобхонаҳои хурду бузург фаъолият доранд ки фонди умумияшон бинобар маълумоти масъулин 23265 нусха китоб мебошад ки аз ин шумора 647 нусха китобҳои тозанашр ҳастанд. барои истироҳати гуворои сокинону меҳмонон ва кӯдакону наврасони ноҳия боғҳои фарҳангии фароғатӣ ва марказҳои хизматрасонии дилхушии кӯдакону наврасон фаъолият доранд ки барои истироҳат, сайругашт ва ташаккули тарзи ҳаёти солимонаи насли навраси ноҳия заминагузор аст. бахусус сохта ба истифода додани маркази хизматрасонӣ ва дилхушии кӯдакону наврасон имкон фароҳам овард ки фарзандони сокинони ноҳия дар шароити муосир ва беҳтар ба фароғат фаро гирифта шаванд. дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки сомониён толор ва майдончаҳои варзишӣ зиёд ҳастанд ки ҳар бегоҳ ҷавонон ба он ҷо рафта ба тамрин шурӯъ мекунанд. ба ғайр аз ин марказҳои хизматрасонии кӯдакона низ мавҷуд аст ки бегоҳӣ модарон бо фарзандои худ мебиёянд ва дар он ҷо сайругашт карда истироҳат мекунанд. маркази саломатии ноҳиявии ноҳияи рӯдакӣ низ дар радифи дигар иншоотҳои соҳаи тандурустии мамлакат дорои бинои замонавӣ мебошад ки моҳи марти соли 2016 бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. вобаста ба ҳадафи чоруми миллӣ эълон гардидани саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва эълон намудани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳалли масъалаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, таъсиси корхонаҳои гуногун самти истеҳсолӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ, зиёдшавии ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ, камгаштани маҳсулоти воридотӣ аз хориҷ ва дар умум ба некуаҳволии мардуми диёр мусоидат намуда пояи молиявии давлату миллатро устувор мегардонад. ҳамин тавр дар ҳудуди ноҳия бинобар иттилои масъулин то соли 2022 122 корхонаи саноатӣ фаъолият менамояд ки бештарашон ба истеҳсоли маводҳои сохтмонӣ, ашёри рӯзғор ва хӯрокворӣ машғуланд. корхонаҳои саноатии ноҳия дар соли 2022 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатиро ба маблағи 612,6 миллион сомонӣ таъмин намуданд ки нисбати ҳамин давраи соли 2021 94,6 миллион сомонӣ зиёд буда 117,1% ташкил медиҳад. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи рӯдакӣ дар умум сохтмону аз навсозии 369 иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст ки то ба имрӯз аз ин шумора 49 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуда дар дигар иншоотҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст ки имрӯзҳо аллакай баъзеи онҳоро ба истифода додем, ҳамчун ба монанди мактабҳо, синфхонаҳои иловагӣ, инчунин бунгоҳҳои тиббӣ ва баъзан бунгоҳҳои тиббиро ба таъмири замонавӣ ҷавобгӯ сохта ба истифода дода шуда истодааст. дар даромадгоҳи ноҳия чойхонаи ғалаба ҳаст ки бениҳоят мардум ба он ҷо зиёд мераванд. ҳамчун тарабхона ҳаст, дуто хизматрасонӣ карда истодад. баъд марказҳои хизматрасонӣ хурд қариб ки дар ҳар як ҷамоат аз 2 то 5 адад фаъолият карда истодаанд.
дар таркиби лоиҳаи созандагиву бунёдкориҳои ноҳия сохтумони мактаб, биноҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ, муассисаҳои томактабӣ, марказҳои касбу ҳунаромӯзӣ, марказҳои забономӯзӣ, китобхонаҳо, таъмиру азнавсозии қасри фарҳанг, ободу зебогардонии боғи фарҳангиву фароғатӣ, марказҳои саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, ташхисгоҳҳои замонавии тиббӣ, коргоҳҳои дорубарорӣ ва дорухонаҳо, биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ бо марказҳои савдою хизматрасонӣ дар ошёнаи якум, мағозаҳои хӯрокворӣ, нуқтаи шустушӯи автомобилҳо, марказҳои зебоипарастии кошонаи ҳусн, сартарошхонаҳо ва ҳаммомҳо, толору майдончаҳои варзишӣ, нуқтаҳои обкашӣ ва обтақсимкунии маҳал, пулҳо, роҳҳо, растаҳои ҳунармандӣ, фермаҳои парвариши чорво, парранда ва боғҳои интенсивӣ ва дигар корҳои бунёдкориву ободонии ноҳия ворид мегардад. ҳамин тавр бо итминони комил метавон гуфт, ки роҳбарият, соҳибкорон ва мардуми заҳматкаши ноҳия амалҳои созандаву бунёдкоронаро минбаъд низ бо садоқатмандӣ бо дастуру супоришҳо ва ҳидояту раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалирраҳмон идома бахшида баҳри татбиқи қарорҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаҳои давлатӣ тадбирҳои судманд меандешанд, то ҷиҳати рушди иқтисодиву иҷтимоии ноҳияи рӯдакӣ, пешрафти корҳои ободониву созандагӣ, таъмини зиндагии шоистаи сокинони ноҳия ва ба ин васила шукуфоии як гӯшаи зебои диёри азизамон саҳмгузор бошанд. хуб, тавре аз рафти сафар маълум гардид, рӯдакӣ яке аз ноҳияҳои рушдёбандаи саноативу сайёҳӣ буда минтақаи воқеан ҳам диданию ҷолиб аст. дар ин ҷо бошад бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи фарҳангиву сайёҳии диёр ба поён мерасад. бо умеди саломатӣ ва сайёҳати рангоранги мову шумо ба минтақаҳои зебоманзари диёр, то барномаҳои оянда, хайр.